در اینجا خوب بود. در روی چی خوب بود اینجا؟ курпачада да пиёла ҳамаи чизора навакаин димидролора шикаста ман вадид кардам да капелаш туғрӣ кардем ӯ занаки духтуре ки ҳамсоя буд омад иҷода монда каш тамом баъд ай ҳуш беҳуш кишид овардемаш хона ҷа пеша ҳаёл овардем ин ҷада телаш кардем ай булуш курпачора таш паласа булуш курпачора тай хоб кардемаш тангора да булуш чиндем тамом баъдан гумонбаршаванда бунёда бурeva замини қисмати кунҷи ҳуҷраи хобашро канда ҷасади шавҳараш элмурод бегалиевро таги хок карда аз болаш бо семент ҳамвор кардааст ки ин ҳолатҳоро санҷиши нишондоди ҷои ҳодиса ки аз ҷониби гурӯҳи фаврии тафтишотӣ гузаронида шуд исбот намуд. дар вақти аз назаргузаронии ҳуҷраи хоб устухонҳои ҷасади шаҳрванд бегалиев элмурод дарёфт гардида барои гузарондани ташхис ба ниҳодҳои ташхисию криминалистӣ супорида шудааст. аз рӯи ин ҳодиса аз ҷониби прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.